барномаи машҳури испанияи Чирингито мавзӯи навбатии хешро ба Тоҷикистону футболи он бахшид. Ин барнома дар Испания ҳаводорони зиёд дошта, дар шабакаи YouTube зиёда аз 1 миллион тамошобин дорад. барномаи мазкур дар жанри суҳбат дар студия бо иштироки якчанд шореҳу журналист сабт шуда, дар он масъалаҳои мубрами варзиш, хусатан футболи аврупоӣ баррасӣ карда мешаванд. Азбаски айни замон дар Испания карантин эълон шудааст, муаллифони барнома аз хонаҳои худ тариқи веб-камераҳо барномаро сабт доранд. дар нашри навбатӣ 7 шореҳи варзиш аз лавҳаи сабтнамудаи шореҳони телевизиони варзиш паёмҳои ҳамдардии футболбозони тоҷик ба Испанияву тамоми ҷаҳон ёд карда аҳсану офарин хонданд. Tayikistán, país asiático donde se sigue jugando al fútbol. Situado en Asia Central, con una población de 9 millones de habitantes, dedicado principalmente a la agricultura. Su capital es Dushanbe. El fútbol en Tayikistán también es el deporte rey. Fantástico, los compañeros de Barcelona. Muy bueno, la verdad, el cariño al fútbol español. ҳамчунин дар барнома аз фарҳанги бои мардуми тоҷик, зебогии мусиқӣ ва ҳатто аз оши палави тоҷикӣ бо хушнудӣ сухан карда онҳоро беназир хонданд. El shipalaf, que la comida o shipalaf, ¿qué comida es? O shipalaf es como si fuesen unas gachas aquí en España. бо дар назар дошти ин рӯзҳои охир таваҷҷӯҳи аврупоиҳо ба Тоҷикистон якбора ба маротиб боло рафта, мавриди баррасии ҳамагон қарор гирифтааст. Ла Лига низ диққати худро ба мусобиқоти Лигаи олии кишвар равон кардааст. Cuptos, Lokomotiv Pamir, Regarta Das, Faiskan, Catlón y el Istiklol, el conjunto más laureado de la liga y el más preocupado por la situación de nuestro país. ҳамчунин шореҳони барнома бозии марказии даври сеюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Истиқлолу Хуҷандро таҳлил карда, корнамоиҳои футболбозони бошгоҳи Хатлонро таҳсин хонданд. дар ҳоли ҳозир ҳуқуқи пахши мустақими бозиҳои қаҳрамонии футболи Тоҷикистонро расман шабакаҳои варзишии Испания, Сербия ва Украина ба даст оварданд. ин як имконияти хуб барои футболбозони ҷавони мо аст. онҳо метавонанд бо ҳунарнамоиҳояшон роҳи худро ба футболи Аврупо боз намоянд.